роҳбарияти ширкати Зет-Мобайл бо пуштибонӣ аз сиёсати иҷтимоии роҳбарияти ҳукумати кишвар иқдоми хайрхоҳонаро нисбати тарбиятгирандагони Мактабинтернати кӯдакони ятиму бепарастори ноҳияи Вахш сомон доданд. самимият ва сипосмандии кулли хонандагони муассисаи интернати кӯдакони ятиму бепарастори ноҳияи Вахшро пеш аз ҳама ба асосгузори сулҳу ваҳдат пешвои миллат муҳтарам Эмомалии Раҳмон ва баъдан ба ширкати Зет-Мобайл ки имрӯз рӯҳи мо ятимонро шод гардон ва ба мо тӯҳфаҳои хотиравӣ тақдим кард миннатдорӣ баён менамоем. бо иштироки намояндагии ин ширкати мобилӣ дар толори муассиса чорабинӣ доир карда шуд. зимни ин ҳамоиш ташаббускорони чорабинӣ оид ба ғамхориҳои рӯзафзони роҳбарияти ҳукумати мамлакат дастгирии ятимон андешаронӣ намуда қайд доштанд ки кумаку пуштибонӣ аз ин қишри ҷомеа аз фазилатҳои неки инсонӣ маҳсуб меёбад ки дар меҳвари сиёсати роҳбарияти ҳукумати кишвар қарор дорад. барои ятимону бепарасторон дар ҷомеаи соҳиби истиқлоли мо шароити хуби таълиму тадрис фароҳам оварда мешавад ва ҷавобан ба ин ғамхориҳо лозим меояд ки бештар тарбиятгирандагон ба илму донишандозӣ таваҷҷӯҳ зоҳир созанд ва илму дониш андохта дар рушду пешрафти ояндаи давлату миллат саҳмгузор бошанд. ширкат ҳамасола ин гуна иқдомҳоро пеш мегирад то ки мардуми ниёзманди ятимони ҳар ноҳияҳо хурсанду хушбахт бошанд. ногуфтанам бонанд ки ҳама ин гуна чорабиниҳое ки пеш бурда мебарем шукронаи истиқлолият аст, шукронаи даврони истиқлолии тенҷиву амонӣ дар миқёси ҷумҳурии Тоҷикистон агар бошад, ҳама гуна корҳо, ҳама гуна чорабиниҳое ки пеш мебарем ҷомаи амал мепӯшанд. бо мақсади таъмин намудани болидарӯҳии тарбиятгирандагон аз ҷониби ширкати Зет-Мобайл ҳамчунин дар ин рӯз чорабинии фарҳангӣ пешниҳоди тарбиятгирандагони Мактабинтернат карда шуд. лозим ба ёдоварист ки аз ҷониби ин ширкат барои хонандагони Мактабинтернат як миқдор маводи хӯрокворӣ, пойафзули зимистона ва шириниҳо тақдим карда шуд. чунин иқдомҳои хайрхоҳонаро роҳбарияти ширкати Зет-Мобайл минбаъд низ идома медиҳанд.